салом, ба ҳама дар ин видео аз бозии Grow Your Forest пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Камтар дар бораи бозӣ гап мезанем. Дар ин бозӣ дар ости дарахт дар экран зер мекунем. Дар ҷо метавонем дарахтҳоро интихоб кунем. Ба я зер мекунем, дарахти дар кӯримонро мехарем. Playing with Friends аз зер кунем. Қадди дӯстонмон агар ба силкаи мо регистрация кардагӣ боша, бозӣ мекунем ва пул бисёртар кор мекунем. Ва Play эълонро интихоб мекунам. Мо дар реклама нишон метавад. Рекламаро тамошо мекунем. Маҳкам мекунем рекламаро. Бозӣ сар шидак ва мо ҳамин хел телефонро дар ягон ҷо мебинем. Худаш телефон ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад. Вақте ки тангаро кор кард, мо тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Ма Cancel Plan-та зер мекунам. Як бори дига Cancel Plan-та зер мекунам ва ай бозӣ мебурам. Аз тарафи дасти чап угли болода баланси маро нишон додисай, ки дар баланси ма 0.37 USDT ай. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап угли поён кашлока интихоб мекунем. Дар инҷа аз ҳама боло баланси моро нишон додисай, ки дар баланси мо 0.37 USDT ай. Поёнашда бошад нишон додагия, ки 10,000 тангаш 0.01 USDT мешавад. Поёнтар да бошад кашлокоро нишон додисай, дар кадом кашлоко метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM ва дигар кашлокое ки дар ҳамин ҷа дидасе метавонем пуломона бигирем. Болотар меояем, ма кашлоки Payra интихоб мекунам. Дар Payer минимал каш 0.35 USDT ай. Payra интихоб кардем, Confirm зер мекунем ва дар инҷа бошад рақами кашлоки Payerмона менависем. Ай бозӣ мебуроем, кашлоки Payra мекушоем. Дар баланси ма ҳозир 391 рубл 39 копейка. аз тарафи дасти чап угли боло рақами кашлогмона пиравад мекунем. Рақами кашлогмона пиравад кардем, бо бозида меоем ва дар ҳамин ҷа рақами кашлоги Payer кашлогмона менависем. Поёнашда бошад чанд қадар пуле ки кор кардагием менависем. Маз 0.37 USDT кор кардагием. 0.37 менависем. Confirm зер мекунам. Як бор дига Confirm зер мекунам ва моро верификатсия мепурсад. Verify зер мекунем. мо просто селфи мегирем. Ҳамон селфи гирифтагӣ монда, баъд верификатсияро мегзарем. Айна ман верификатсияро гузаштам. 0.37 USDT дар баланси ма гузашта. маҳкам мекунем ҷара ва болотар меем. Балансмона мебинем. Баланси ма 0 шидак. Менюи бозиро интихоб мекунем. Дар инҷа мебинем, ки дар баланси ма 0.4875 танга. Payer кашлока мекушоем ва ҳозир дар баланси ма ҳамин хел 391 рубл 39 копейк истодагӣ ай. Намада ай бозӣ сабшини омад ва инҷа нависагия, ки пул дар баланси шумо гузаштак 0.37 USDT. Кашлоки Payer мекушоем. Як бор кашлоки Payer обновид мекунем ва ина баланси ма 423 рубл 07 копейк шида. аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем ва дар инҷа мебинем, ки 0.36 сент дар баланси мо гузаштак, 1 сент комиссия гирифтак. Ва инҷа числоша нишон додагиай 12 июли 2024 соати 12:07. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.